дар даврони соҳибистиқлолӣ бо азму талошҳои созандаву сиёсати муваффақу дурандешонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ нуфузу мавқеи шоистаро пайдо намуда, муносибату ҳамкориҳои гуногун ҷабҳа бо кишварҳои олам тақвияту густариш ёфта истодааст. ҳамзамон дар заминаи татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати кишвар рушди тамоми соҳаҳои мамлакат таъмин гардид. рушди соҳибкорӣ ки ба пешрафту дастовардҳои афзоянда боис шудааст, аз иқдомоти шоистаи ҳукумати мамлакат ва ғамхориву дастгириҳои мунтаззами роҳбари давлат нисбат ба соҳибкорон мебошад. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ҷиҳати беҳтарсозии вазъи инфрасохтори кору хизматрасонӣ дар маҳал соҳибкорони ватанӣ саҳми назаррас доранд. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. дар вилояти Хатлон махсусан шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ корҳои ободониву созандагиҳо бомаром ҷараён доранд. дар баробари ташаббус ва дастгириҳои ҳамаҷонибаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати вусъати созандагиву ободониҳо, инчунин саҳми соҳибкорон ва аҳолии кишвар низ дар беҳтарсозии вазъи инфрасохтори кору хизматрасонӣ дар маҳал назаррасу арзишманд мебошад. бо шарофати пойдории истиқлолияти давлатӣ дар заминаи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар ва таваҷҷӯҳу ташаббусҳои беназири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, баҳри беҳтарнамоии сатҳи некуаҳволи мардум дар баробари рушду равнақи соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ, инчунин барои рушди соҳибкорӣ низ дар кишвар заминаҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон низ вусъати ин раванд натиҷаҳои мусоиди рӯзафзунро ба вуҷуд оварда истодааст. соли 2026 мардуми Тоҷикистон яке аз ҷашнҳои милливу муқаддас 35-солагии истиқлолияти давлатиро истиқбол мегиранд. бо мақсади сазовор пешвоз гирифтани ин ҷашни пурифтихор дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар омодагиҳо дар сатҳи баланд ҷараён дошта, тадбирҳои бунёдкориву созандагиҳо вусъат ёфта истодаанд. аз ҷумла дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон низ дар доираи истиқболи ин ҷашни фархунда тибқи нақшачорабиниҳои таҳия намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо бунёдкориву ободониҳо бо суръату сифати баланд ҷараён доранд. тибқи маълумотҳо аз шумори иншооти таъиноти гуногуни бунёдшавандаи ҷашнӣ дар минтақаи Кӯлоб беш аз 70% аз ҳисоби саҳмгузориҳои соҳибкорон мебошад. асосгоҳи суҳбатати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои рушди соҳибкорӣ, дастгирии соҳибкорӣ пайваста чораҳои зарури амалӣ менамояд. дар натиҷа соҳибкорӣ сол аз сол рушд ёфта истода ва саҳми соҳибкорон дар корҳои ободонии созандагӣ назаррас мебошад. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Кӯлоб низ барои рушди соҳибкорӣ ва фароҳам овардани фазои мусоиди соҳибкорӣ чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. дар соли 2024 аз ҷониби соҳибкорон тибқи маълумотҳо зиёда аз 70 иншоотҳои таъиноти гуногун ба маблағи зиёдаи 29 миллион сомонӣ сохта мавриди истифода қарор, аз он ҷумла корхонаҳои саноатӣ, коргоҳҳои саноатӣ, марказҳои савдо, хизматрасонӣ, бунёди фермаҳои хурдӣ ва калони чорводорӣ, бунёди фермаҳои мурғпарварӣ, таъмири роҳҳо, сохтмони пулҳо ва ҳамчунин таъмир намудани муассисаҳои таълимӣ низ аз ҷониби онҳо ба сомон расонида шуд. танҳо дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ давоми 5-солаи охир дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ садҳо иншооти гуногун таъинот, бунёд ва мавриди истифодабарӣ қарор дода шудааст. аз ҷумла бунёди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, кӯдакистонҳо, беморхона, марказҳо ва бунгоҳҳои саломатӣ дар ҷамоатҳои деҳот, кашидани хатҳои барқ ва оби тозаи нӯшокӣ дар деҳаҳои дурдаст, бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои хурду бузурги хизматрасонӣ, таҷдиди роҳҳои автомобилгарди сатҳи маҳал ва дигар иншоот аз ҳисоби соҳибкорони ватанӣ бо назардошти фароҳамсозии шароити муосир бо сифати баланд бунёд гардиданд. сиёсати созандагию бунёдкоронаи пешвои муаззами миллатро мардуми шарафманди Тоҷикистон аз ҷумла ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ дарк ва эҳсосу дастгирӣ намуда аз пайи ободии меҳан гардиданд. дар шаҳри бостонии Кӯлоб низ бо дастгириҳои соҳибкорон баҳри баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон иншооти гуногун таъинот бунёд шуда ба фаъолият пардохтанд, ки дар натиҷа ҳам ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфта, ҳам ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти истеҳсолӣ афзун гашта истодааст.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамасола дар паёми солонаи худ вобаста ба рушди соҳибкорӣ ва дастгирии соҳибкорон дастуру супоришҳои мушаххас дода дар ин замина соҳибкорон аз имтиёзҳои муфид низ бархурдор гардиданд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паёми навбатӣ барои дастгирӣ ва рушди соҳибкорӣ то 1 январи соли 2027 ба ҳамаи санҷишҳо ва истодии санҷишҳои андозӣ мораторий эълон гардид. ма боварӣ корем дорем ки аз ин дастгирии навбатии муҳтарам пешвои миллат соҳибкорон шаҳру деҳот боз ҳам рӯҳу илҳоми тоза мегиранд барои рушди соҳибкорӣ саҳмгирӣ дар корҳои созанагӣ ва ободонӣ талош меварзанд. аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ дар мамлакат пайваста чораҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. қобили зикр аст ки дар натиҷаи дастгириҳои пайвастаи давлат ва ҳукумати мамлакат солҳои охир аз ҷониби соҳибкорону сармоягузорон бунёди иншооти таъиноти иқтисодиву иҷтимоӣ вусъат ёфта истодааст. дар шароити кунунӣ аз ҳисоби занон низ фаъолияти соҳибкорӣ тақвият ёфта, саҳми бонувон дар таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва рушди истеҳсолот назаррас арзёбӣ мегардад. дар солҳои охир занон низ ба соҳибкорӣ бештар шуғл варзида истоданд. аз рӯи маълумотот зиёдаи 2300 нафар занон дар шаҳру деҳоти Кӯлоб ба соҳибкорӣ машғул ҳастанд. ҳамзамон бо назар дошtem ки чакан ба феҳристи ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардид ва талабот ба маводои чакан сол аз сол зиёд шуда истодааст. бисёри занон ба корҳои хонагӣ яъне ба чакандӯзӣ машғул мебошанд. дар шаҳр 3 маркази ҳунармандӣ мавҷуд аст ки онҳо метавонанд маҳсулотҳои истеҳсолнамудаи худро ба фурӯш бароранд. бо дастгириву саҳмгузории соҳибкорон ва ташаббускориҳои сокинони маҳаллӣ дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ низ корҳои ободониву бунёдкориҳо бо вусъат ҷараён дорад. бунёди кӯдакистонҳо дар ҷамоатҳои деҳот ва маркази ноҳия, фароҳам овардани шароити муосири таълиму тарбия ва дар ҳамин замина мусоидат кардан дар омодасозии мутахассисони арзандаи соҳаҳои гуногун аз ҳисоби соҳибкорон назаррас мебошад. инчунин дар дигар бахшҳои хоҷагии халқ низ ҳамгузориҳои соҳибкорон бар аъло эҳсос мегардад. бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ, бо дастгирии аҳолӣ ва дар асоси супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати диёти Даштигуло масофаи 4 километр асфалтпӯш карда шуданд. баъзан кӯчаҳои дохили маҳаллҳо обод карда шуданд. мо аз он ифтихор мекунем ки шароити имрӯзае ки дар ҷумҳурии тоҷикистон фароҳам оварда шудааст барои соҳибкорон, барои аҳолии маҳал ҷиҳати таъмини шароити шоистаи зиндагӣ муҳайё аст ва аз ин шароитҳо мо бояд пурсамар истифода барем. дар ноҳияи баландкӯҳи муъминобод низ ҳамгузориҳои соҳибкорони маҳаллӣ дар бунёди иншооти соҳаи маорифу тандурустӣ ва дигар инфраструктури кору хизматрасонӣ вусъат ёфта истодааст. натиҷаи чунин созандагиҳо симои зоҳирии ноҳияро куллан дигаргун сохта, ҷиҳати таъмини фаъолияти самарабахш ва зиндагии босуботи аҳолӣ шароити арзанда фароҳам гардидааст. хушбахтона дар заминаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва саҳмгузориҳои соҳибкорони ватанӣ беморхонаи марказии ноҳияи муъминобод ба миқдори 10 миллион сомонӣ азнавсозӣ карда мешавад. бо истифода аз шароитҳои фароҳам овардашуда кӯшиш менамоем ки хизматрасонии сифатноки тиббиро ба аҳолӣ таъмин намоем. дар заминаи дастгириҳои ҳукумати мамлакат давра ба давра рушди соҳибкорӣ дар кишвар тақвият ёфта, ин омил боиси ба тадриҷ амалигардонии ҳадафҳои стратегии кишвар ки баҳри коҳиш додани сатҳи камбизоатӣ ва таъмини зиндагии шоистаи мардум равона шудааст, ҳамаҷониба мусоидат намуда истодааст. олим Носирзода, олими Мирзо Хуршеди Нодирхон аз минтақаи Кӯлоб барои барномаи таҳлилии иттилооти Тоҷикистон.